Салом алейкум, бародару, салом алейкум, подписчико. Ҳама каса хуш омед ба канали Қурбонов. Бародару, мо дар мошинбозори Душанбеем. Рӯзи 18 август. Мошинбозори рӯзи шанбе ай. Мо, бародарон, чӣ хеле ки ба шумо ваъда додем, мошинои гуфтагитонро имрӯз ба навор мегирем. Хайчанд тавонистем, барои шумо видео снимать мекунем. Ҳама каса тамошо кунем, лайк монед, дастгирӣ кунед. Иншоалло, бо видеои беҳтарин мешавад дар канал. Дӯстони азиз, ширкати мусофиркашонии Транс хизматрасониро барои гузаштан аз сарҳад пешниҳод менамояд. Хизматрасонӣ аз шаҳрҳои Москва ва Санкт Петербург пешниҳод карда мешавад. Агар хоҳед, ки корҳои мигратсионии худро аз нав барқарорсозӣ кунед, метавонед ба ширкати Мусофир Транс занг занед ва мо дархостҳои шуморо иҷро мекунем. Барои мусофирон тахфифҳо пешниҳод менамоем. Хоб, бародарое ки бисёр Опели Астра Ҷи Караван шапсидагӣ буданд, солаш 2000 ай, газ, бензин. Мегирем. Ман барои ки Россия мерам, на мо 3 моҳ, 3 моҳ ҳамиҷа меистем, незаш документ мекунем, на документ октябр сим дафъа тамом мешавад. Мотор ша бигирем. Хоб, ин агар пеш бинем, бачаҳо. Як шаша, на? Во, як шаша. Газ, бензин? Газ, бензин. Чӣ хеле бад расходаша меояд? Расход жура ина як колхозобод меом, 70 сомона мерезем, меём, мерам. Миём, мерам. Масъалаи хеле задагӣ, пӯшидагӣ? Не, надора. Надора? Задагӣ надора, тамоман задагӣ надора. Кондиционер дошта бошад? Кондиционер дора. Ин шланг шикуфа, як шланг 100 сомон мега. Кондиционер дора, бародар. Дига мондагиш ҳама чиз 100% кор мекунад. Краскаш заводской, а? Полировка кардаги, бампер буда шидагӣ буд, краска шидагӣ, просто бампер. Ҳуҷҷатҳош чанд қайна? Ҳуҷҷат октябрда. Октябр. Полировка. Чанд сумай ҷой мешиди, ака? Ака, чилай 36-та метем. 36-та метиша. Хоб, номеро телефон табу, ака? 933. 933. Бо 933 988. 988. Хоб, бародароз, ман номеро якам ахир мемонам, занг занем. Хай, бо қатишам суҳбат мешем, ай бо савдо мекунам. Бародарое ки бисёр седан пусидагӣ будем, на седан ёфтагим, солаш 94-ума, бензини холӣ, номерошам транзита, краска заводская ё шидагия краскаш? Краска шидагия, лекин дастимо да не. Шидагия. Хоб, сари дошта бошад. نمیخوام راز بگی بی تو هیچ Хоб, ина бародар. Краска пашкош шидагӣ надорад. Хай, бо ин ахир якам та маълумот яка бо мошинда. Пашкош пусидагӣ надорад, умуман задагӣ нест, парогош пусидагӣ нест, заводской хичаяма. Мошин худиш маълум аст. Ҳуҷҷатҳош чанд қайна? Ҳуҷҷатҳош яксола. Яксола ҳуҷҷат дорам. Чанд сумай баъд ҷой мешидагӣ шира? Мешидагиш 20. Хоб, бародароз, ман номеро якам мемонам, занг занем. Хай, бо қатфашам суҳбат мешем, бо савдо мекунам. Мошини куҷо бошад? Мошини Минск. Минск. Номеро телефон табиба. 905. 905 66. 91 11. 91 11. Хоб, бародарон, ҳамин номеро якам. Як мошина бо хушрӯ бинем. Хоб, ина, бародаро, як Опел Вектра, солаш 95-м. Ҳозир ҳам ҷои мошина хушрӯ ба навор мегирам, бинем. Хоб, ина пеша бинем, номерош транзита. Хоб, ина моторша бинем, бачаҳо. Ози салон шамедем, салон шамедем. 367 ҳазор пробег дорад. Газ бензин ая? Ин аз соҳибшак чанд сош мегӯ? Бо бародаро 25 ҳазор мегӯз, номерошон ҳамаи занг бизанем. Бо хатихе шамсубар меши. Кондиционерш ҳамаш кор мекунад, ҳамаш қоидавияй. Хоб номерош 118 83 13 66. Бо бародаро номерош ҳамаи занг бизанем. Сидан дурӯза биле хеле дорам ахшам шамра бигардим. Бародарое ки Мерседес ҳеҷ пурсидаги буданд, простойша. Солиш 94 ака. Солиш 94, номерошам транзит набине бачо. Ози бародарам агар мошина хушро ба навор мегирам, тамошо кам гирем. Кондиционер дора ака? Надора. Люк дора. Бензини холи, а? Рӯй агар қафо бинем бародаро. Ама моторшона кар бигирем. Чанд мотор шака? Як гашт. Бензини холи, а? Ҳуҷҷатҳош чанд қайна? Ҳуҷҷатҳош 9 моҳ дига. 9 моҳ дига ҳуҷҷат дорад. Чанд сумай баъд ям ҷой мешиди шака? Охираш 23 ҳазор. Хоб бародаро 23 ҳазор лобо якам мемонем, занг занем. Ай бо қади худаш ҳам суҳбат мешем. Номери телефон та 909 901 901 88 88 87 87 10 10. Мошини куҷо боша ака? Мошинам Душанбе. Мошинам Душанбе. Хоб бародаро нахтон бинем. Хоб бачаҳое ки караван пурсида будем, як каравани састаяни состари уфтагим бародаро, солиш 97-май. Боз ҳама ҷо мошина хушу манавор мегирем, бо кутон пурратар маълумот мегирем. Бо бин агар хафо бинем бачаҳо. Номерош транзит ака? Номерош транзит ай. Газ надора, асло газ дора. Бензин айнаки. 134 ҳазор пробег дорад. Кондиционерш кор намекунад ё люк дорад? Ай моторша накар бигирем. Куя гӯшки ки як шаш ана. Чӣ хеле баъд бензин қадр расход шад? Расход ҳафт. Сад ҳам мегардад. Ҳуҷҷатҳош чанд қайна ифти ака? Як сол. Чанд сумай ба ҷой мешиде? Мешида 23 ҳазор. Хоб бародаро. Боз номери якам мемонам, занг бизанем. Ай бо хат худаш ҳам суҳбат мешем. Номери телефон таб ака? 904 904 03 03 63 63 03. 03. Хоб бародаро номери якам занг бизанем. Яки караванча ҷидараша. Ай нахтон бубинем. Бародарое ки бисёр хачибек пурсидагӣ буданд, як хачибеки 97 меёфтем, састияни состарша бачаҳо. Боз ман мошина хушро ҳама ҷоша ба навор мегирем, бо худтон пурратар маълумот мегирем. Бобин абу агар пешам бинем. Номерош транзит. Ай барош ҳаминем бародаро. Пеш шуа мошинча. Не, не, ҷон, сатил надорӣ? Сатил чанд? А? Не? Бибинам бародаро, бинен. 234 ҳазор пробег дорад. Консервш кор намекунад, люк дорад ё. 97 ма. Ай мотор шака бигирем. Ака ин мотор шак бигирем. О бародаро, як мотор шам мегирем, мотор шам бинем. Як шаша моторшон? Як шаш просто. Газ, бензин, а? Газ, бензин. Чӣ хеле баъд расходушам? Расходуш газ хати 80 та. 80 та, 10 та, да? Хеле масъалаи задагии пӯшидагӣ чӣ хеле? Созай, тари бад нест, состояниш хуб. Акад супер ранги завод нест, як сози состояние. Созай, а? Ҳуҷҷатҳо чанд хайна ака? Ҳуҷҷат налоги хунӣ дорад. Чанд сумай баъд ҷой мешидиш? Ҷой мешидиш 24. Хоб бародар, рӯз ман номери акам мемонам, занг бизанем, мо хай қадри худашам суҳбат мешем, бо савдо мекунам. Номеру телефон табу ака? 919 919 63 17 39. 63 17 39. Мошини куҷо боша? Мошини Хурған. Мошини Хурған е бачо. Бачое ки Некси пустагиден, соли 2005 май. Ӯзбекистон ай. Хоб бародаро, зан аз шахс шипанавонагин бинем. Номерошам на. Ин бача. Чанд хай ҳуҷҷатош ака? Ҳуҷҷатош ҳаст як 19 моҳ. 19 моҳ ҳаста. Чанд сумай? 15 ҳазор. Хуб бародаро, 15 ҳазор рӯз номери ака мемонам, занг занем, хай бо қариб худаш ҳам суҳбат мешем. Ҳамин номеро ҳамон мешавам? 903 11 54 00 11 54 00. Хуб бачаҳое ки 99 пурсидагӣ будем, соли 2003 номерошам 90. Хоб навинем баъд баро. Ҷамъ аги мошина хушрӯ анҳон мегирем. Тонировка кардаги ҳамаш чёткай. Ю ҳуҷҷатош хай тонировкаш чанд хан мегӯша? Як соно. Чанд сумай барака? Нарх ҷои мешидиш ба чанд сума? Я нарх буду хай монда эҷа. Аяхи 14 000 мешавад. 14 та. Бо номери телефон та. 06 69 69 06 969 69 06. Хоб бародаро, ман номери шумо мемонам, занг занем. Хай бо қатъи акам ҳам суҳбат мешем, бо савдо мекунам. Дӯстони азиз, ширкати мусофиркашонии Транс хизматрасониро барои гузаштан аз сарҳад пешниҳод менамояд. Хизматрасонӣ аз шаҳрҳои Москва ва Санкт-Петербург пешниҳод карда мешавад. Агар хоҳед, ки корҳои мигратсионии худро аз нав барқарорсозӣ кунед, метавонед ба ширкати Мусофир Транс занг занед ва мо дархостҳои шуморо иҷро мекунем. Барои мусофирон тахфифҳо пешниҳод менамоем.